салом дӯстони азиз. саҳар ки мо аз хоб хестем, ҳатман ягон нӯшокие бояд нӯшем. дар аввал 1 стакон оби ҷӯшонидашуда нӯшидан лозим аст ва баъд метавонед нӯшокие ки ба шумо қувва ва нерӯ медиҳад бинӯшед. бисёре аз одамонро медонам ки субҳонаи худро аз нӯшидани қаҳва оғоз мекунанд. аввал хусус худам. барои ҳамин баъзе маълумотҳо пайдо кардам дар бораи қаҳва ва хостам ба шумо ҳам низ расонам. кофе бо забони русӣ мегӯянд ва қаҳва бо забони тоҷикиву арабӣ. аслан қаҳва ин калимаи арабӣ мебошад ки нӯшокии ҳалол аст барои мусалмонон. вақте ки мо қаҳва менӯшем, кори майнаи сарамон зиёд мешавад, бӯи хуши он таби инсонро болида месозад ва хастагиро рафъ карда хобро дур мекунад. нӯшидани қаҳва ба ҳар кас ҳар хел таъсир мерасонад. агар ин нӯшокӣ ба як нафар фоидаовар бошад, ба нафари дигар албатта зараровар аст. баъзе нафарон аз нӯшидани қаҳва тапиши дилашон зиёд мешавад, яъне тез мешавад, бедорхобӣ аз ҳад зиёд фаро мегирад ва бадхашмӣ дар онҳо ба вуҷуд меояд. ин ҳолат аллакай гувоҳӣ медиҳад ки аз нӯшидани қаҳва даст кашанд. боз одамоне ҳастанд ки фишорбаландии хун доранд ва аз бемориҳои гуногуни дил азият мекашанд. нӯшидани қаҳва тавсия дода намешавад, яъне ба онҳо зарар мерасонад. зеро ин нӯшокӣ танзимгарии тапиши дилро вайрон мекунад ва кори дил бад мегардад. инчунин фишорбаландии хун сар заданаш ҳам мумкин аст. ва нафароне ҳастанд ки мегӯянд мо аз нӯшидани қаҳва асабамон ором мешавад ва хобамон мебарад. ҳозир ин намуд таъсирашро ҳам мебинем. донаи қаҳва аз якчанд қават иборат аст: қавати дарунӣ ва қавати берунӣ. қавати берунияш аз кафеин иборат аст ва қавати дохилияш аз теобрамин. аз ҳамин сабаб баъзеҳо пас аз нӯшидани қаҳва нерӯи хуб мегиранд ва дар муддати 25-30 дақиқа ҳушёрхобӣ мекунанд ва пас аз он аллакай таъсири теобрамин ки сар шуд, онҳоро ором карда хоболуд мекунад. шумо пас аз нӯшидани қаҳва оё ҳамин чизро ҳиссиёт кардаед ё не? агар ҳамин чиз ҳам ба шумо таъсир карда бошад, хоҳишмандам дар таги комментариҳо ҳиссиёти худро нависед. ба кӯдакам аз ҳад зиёд додани маҳсулотҳои кафеиндор лозим нест. вақте ки кӯдак маҳсулотҳои кафеиндорро мехӯрад, дар организми ӯ аз ҳад зиёд ҳосил шудани эндорфин ба вуҷуд меояд, ки ӯ ба паридану ҷаҳидану бозӣ шурӯъ мекунад. аз ҳамин сабаб фишори хуни кӯдак баланд мешавад ва мебинед ки аз бинияш хун меравад. аз ҳад зиёд нӯшидани қаҳва барои занҳои ҳомиладор хатарнок аст, чунки аз эҳтимол дур нест ки ба бачакартоӣ оварда расонад. намудҳо ва маззаҳои қаҳва хелеҳо зиёд ва гуногун мешаванд. ин намуд қаҳваҳо ки дар дохили қуттиён кор карда шуда ҳастанд ва чихеле мегӯянд ин растварини кофе ҳалшаванда аст, ки ба организми одам зарарашон хеле ва хеле кам аст. қаҳваро аввалин шуда арабҳон дар асри 12 тайёр мекарданд. баъдтар қаҳва ба аврупо паҳн шуд, ки дар он ҷо ин нӯшокӣ хелеҳо машҳур гардид. дар ҳамон давра қаҳваро бо ҳар гуна маҳсулотҳо омехта карда истеъмол мекарданд. ҳозирҳо бошад аз қаҳва ҳар гуна маҳсулотҳо, маҳлулҳо ва доровориҳо барои инсон омода мекунанд, ки ба организм ва пӯсти инсон хелеҳо фоидаовар аст. боз метавонед шумо қаҳваро бо шир барои мустаҳкам намудани устухонҳоятон истеъмол кунед. агар қаҳваро бо лимон истеъмол кунед, организматонро тоза карда шлакҳоятонро ба берун мебарорад. нӯшидани қаҳва бо ин бир барои харобшавӣ хелеҳо зуд ёрӣ мерасонад. дӯстони азизи ман, ин якчанд маълумотҳое буд, ки ман бо ҳамроҳии шумо мубодила кардам. албатта истеъмол намудани ҳама намуд маҳсулотҳо бо нормааш ба организми одам фоидае мебиёрад.
ба канали мо ҳатман обуна шавед ва лайкҳои худро фаромӯш насозед. ба ҳамаатон тансиатӣ ва хонаободӣ таманно дорам.